дуруд бар мардуми заҳматкашу меҳнатдӯз, хуш омадед ба шабакаи худатон дар ин диёр. Агар то ба ҳол обуна нестед, пас аввал обуна шавед, дӯстонатонро даъват кунед то сафамон зиёд шавад. Ва дӯстони гиромӣ, бояд бигӯям ки мо як мақсад дорем назди худ, чун сафи мо, аъзоёни мо ба 1000 нафар расид. мутмаин бошед ки бароятон як чандин видеоҳоро пешниҳод мекунам ки то ба ҳол дар 98% муҳити YouTube каналҳои тоҷикӣ шумо ин гуна наворҳоро надида будед. Видеоҳо намегӯям атрофи чӣ ҳастанд, лекин бисёр ҷолиб ҳастанд ва аз тамошо карданаш шумо барои худ ҳатман чизе мегиред. Аммо ба қавли бибиҳо, ҳамун чагалдаку пирашкие ки омода карда будем, бисёр як бо файзу баваракат омад, чунки дасти ҳунари бонувони деҳот хостанд ки ҳунари худашонро як чанд рӯз пас нишон бидиҳанд. Аз чагалдаку пирашкӣ онҳо гузаштанд ба ширинӣ. Чӣ гуна ширинӣ аст, ҳозир якҷоя мебинем. ин шириниҳоро афсӯс ки тариқи онлайн ё ки тариқи масалан тамошо кардан хӯрда намешавад ки мазаашро шумо ҳам бичашед. Аммо ман ҳамаи шуморо як рӯз на як рӯз ҳатман даъват мекунам ва ана ҳамин гуна шириниҳо пешниҳоди шумо хоҳам кард. Аммо то он замон бояд теъдоди аъзоёни мо ба 1000 нафар бирасад. Хуб дӯстони гиромӣ, ана ҳамин гуна як шириниҳое ки ҳаст. Мақсад аз ҳамин навор он нест ки ман фақат як гӯем хӯрдани худро ба шумо нишон бидиҳам, балки ман ҳамин рӯз аз саҳар то бегоҳ ё баъзан вақт қариб 8, 10, 12 соат дар миёни мардум ки ҳастем, мушкилӣ аз бозор, дар кӯча, дар хона, дар ҳама ҷо ҳаст. Ва вақте ки шумо меоед баъд аз соатҳои 10, боз як мушкилӣ бисёр аҷоиби дига ҳаст, ин набудани қувваи барқ. Яъне аз торҳои асаб ҳар замон бозӣ кардан мегирад. Ба ҳамин хотир ман кӯшиш мекунам ки ҳам худу ҳам шумо дӯстонро аз ҳамин баъзе мушкилиҳо дуртар кунем ва ба ҳамдигар бигӯем, бихандем ба қавли кампирҳо дар ҳамин дунёи дурӯза. ҳозир ман баъзе аз онҳоро мечашам ва мазаашро ба шумо дӯстони гиромӣ мегӯям. Онҳое ки дар Туркия ҳастед, дар Русия ҳастед, дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳастед ва бо аз дигар кишварҳои дигар ки наворҳои моро дидед, пешина ва гуфтед ки иштиҳоямон омад, чагалдакхӯриямон, бисёр иштиҳои чагалдакхӯриямон омад. Имрӯз ман кӯшиш мекунам ки иштиҳои паҳлавакхӯриятон биёяд. ҳозир яки вайш ба зверабой буд, ин об ё чой ката мешавад. ҷамо чой тайёр аст, об тайёр аст, оби ҷӯшомадагӣ. Чой дар шаб ба та вақт чой наметиҳа, хафа намешавад, оби ҷӯшомадагӣ ҳам мешавад. Туш хамадан дорам. Асlan мешавад ки аввал бихӯрам ҳамин чиза, баъдам об бинӯшем. Не ки мо одат кардагиам ки шакаро ва ба нон мехӯрем ё ки ҳамина ба об мехӯрем да. Қитиқ намегзара. англисҳо мегӯянд ки delicious, беҳад бамаза. як донаи дигар аиш намечашем. Аиш не ки ба фикрам хамондагиам. Агар як шагири маълум мешавад да, аиш намегирем. Ки бунагун аиш гирифтӣ. Шояд бо як ҳафта ширинӣ дӯстони гиромӣ нишонатон метиҳам ва ҳафтаи дигар намедонам, боз бонувои деҳаро бо илтимос мекунам ки ягон чизи дигар пазанд бошам нишон метиҳам ки чӣ аст. Мо тасмим гирифтагӣ ҳастем ки то моҳи рамазон як 6-7 кило вазн бигирем ва дар моҳи рамазон бошам 6-7 кило мепартем. бисёр олӣ, бисёр олӣ. бохай як аз ин пишам шашам. шумо мазаеро дарк намекунед ки ман мазаашро дарк мекунам ва баъдан ба шумо гап мезанам ки чӣ хел аст. аҷоиб аст. лайк монданро натарсида, коммент навиштанро ба дигарон фиристоданро фаромӯш накунед, обуна шавед ва чун теъдодамон ба 1000 нафар расид, мутмаин бошед ки дӯстони фаъолро ман даъват мекунам ва ана ҳамин гуна обу зиёфат аз они шумост. паноҳи худо.